и кофе. Ман коферо ганда нағз мебинам ва як духтарака ман нағз медидам, самимӣ ва то ҳозира мумкин ман вая нағз бинам. Шояд барои ҳамин ман то ҳозира арӯс надорам. Шояд и ишқи самимӣ набуд ва ман сахт вобаста будам да ӯ одам. Шояд вақташ расидагӣ боша ки ман вая аёдам бирорам арӯси нав пайдо кунам. Биёин ҳамаша ҷобаҷо мекунем. ҳозир шумо мефаҳмед историяи ҷолиби ду нафаре ки ҳамдигаришона бераҳмона дӯст медоштанд. Аз нуқтаи назари илмӣ ба шумо кӣ метавонад пара бошад? Чӣ хел мағзи сари мо дар ҳолати ошиқӣ кор мекунад? Кадом механизмҳоро ба кор медарорад? Ва барои чӣ репи «Ман наркомани тиям» 100% рост аст? ҳамаи шумо историяи ошиқии Шон МС-ю Насибаро медонед чӣ хеле интересни буд. Лекин биёед як историяи дигаро ба шумо мегӯм ки ай ӯ да интереснитар ай ва шуморо да ҳайрат меорад. 46 сол пеш дар Амстердам ду рассом бо ҳам вомехӯранд. Марина Абрамович ва Улай. Дар он ҳолат як таърихи ошиқӣ ғайриоддӣ ва ҷолиб сар шуд ки онҳоро миллионҳо тамошо мекарданд. Корҳое ки онҳо иҷро мекарданд озмоишҳои эҳсосотии инсонӣ буданд. Онҳо дар даҳонашон як таҷҳизоти нафаскашӣ монда ба ҳамдигар нафас медоданд то вақти тамомшавии оксиген. Баъд аз 17 дақиқа шушҳои онҳо аз гази кислотаи ангишт пур мешуд ва онҳо беҳуш шуда ба замин меафтоданд. Шумо ягон бор корҳои бемаънии ошиқона кардагин ва умуман шумо самимӣ ошиқ шудагин? Дар он ҳолат шумо чӣ хеле худтонро ҳис мекарден? ҷавоб дода метавонед? Эйфория, девонагӣ, фикр накарда амал мекарден? Бепар парвоз мекарден? ё ин ки фарқ надора асос дар бари ӯ бошӣ халос. Дигар ягон чӣ муҳим нест. Кор, пул умуман ягон чӣ муҳим нест. Дар ин саволо қинай ҷавоб додан. Умуман дар бораи ошиқӣ ягон гап гуфтан қинай. Дофи дигар агар шуморо пурсидан шумо метавонед бигӯед ман эҳсоси як намуд бемории бо ном лихорадкаи денгера мекардам. Лихорадка денге як намуди табларза мебошад. Дастои шумо арақ мекунад, коркунии дил тезтар мешавад, танамон як гарм мешавад, як хунук. Ин оқибати реаксияи химиявӣ дар ҳолати эҳсосоти ошиқии шумо. Ҳамин тавр шумо метавонед эҳсосоти ошиқиро ба таъсири наркотикҳо баробар кунед. Не, ман шӯхӣ надорам. вақте ки шумо бо одами дӯстмедоштаи худ вомехӯред, якчанд моддаҳои химиявӣ аз шумо хориҷ мешаванд. ҳамин моддаҳои химиявиам ай одаме ки нав кокаина истеъмол кард хориҷ мешавад. ин моддаҳо дофамин, адреналин, окситотсин ва вазопрессин мебошанд. меган ку бабочки в животе и унамоай. барои ҳамин наркотикҳо эҳсосоти бардурӯғи ошиқӣ метиҳанд дамо. хай дамо неву одамое ки ҳамин корро мекунанд. вақте ҷовид гуфта буд ман наркомани тиям, гапаш 100% дуруст будай. Ман наркомани тиям, бадета дозаман, номкаи пуи тиям, бадета дозаман. бо ишқ метавона барои мо абизбол боша. як исследование дигар нишон дод ки ҳангоми эҳсосоти ошиқӣ мо дарди ҷисмониро кам ҳис мекунем. ин як наркотики табиии моаст. ҳангоми эҳсосоти ошиқона мо айхуд эндорфина мебирорем ки сабаб мешавад дарди ҷисмонии моро кам кунад. вапше ҳамин ишқ худаш чия? агар сода карда фаҳмонам, ишқ се программа дорад. аниқтараш дар мағзи сари мо се программа насб кардагӣ барои ошиқӣ. якум ҷӯянда. бо ин программа мо ҳама вақт арӯс ё ҷуфти нав мекӯбем. фарқ надорад вай чӣ гунаҳ. шумо метавонед ногаҳон хоҳиши ҳамхобагӣ бо як нафари бегона пайдо кунед. мисол рафтеси ай пеши як аз бурая ва майли чӣ намегӯм хеле чизо гуфтан дар кор нест. дуюм ишқи романтикӣ. вақте наметавонӣ бас кунӣ дар бораи ӯ фикр кардана, дар бораи танҳо як шахсият. ин эҳсосота дар бисёр филмҳо истифода мебаранд. мисол дар филми бобои ғаффор барои санама ба даст овардан чӣ корое ки накард.
сеюм ай ҳама программаи қин сахт вобаста шудан. Бо ёрии ин программа шумо зан мегирен, кӯдакдор мешен ва кӯдакотона ба воя мерасонен. маҳз ҳамин программа намемона ки шумо дуюмбора ошиқ шавед. ҷолибае ки ҳамин ҳолатҳоро шумо метавонед дида, барои он ки мағзи сари ошиқ ранги офтоб рӯшанӣ мекунад дар МРТ. инам халияи мағзи сари одаме ки шавқу ҳавас, ғамхорӣ ба фарзанд ва муҳаббати фидокорона дорад. ин тавр фақат шавқу ҳавас. аҷоибиш ҳамине ки ҳамаи зонуҳо бо ҳамдигар рафтуомад мекунанд. шумо метавонед якбора як каса хоҳен ғамхорӣ кунед ё ин ки як каса дӯст дорен нисбати як каси дигар шавқу ҳавас пайдо кунед. одамизод аҷоибай, муҳаббати мо дар он вақт зиёд мешавад ки моро рад мекунанд. як қисми сар ки барои хоҳишҳо ҷавоб медиҳад дар он ҳолат сахт фаъол мешавад ки вақти мо чизе мехостагимона ба даст намеорем. дар мардҳо як қисми мағзи сар ки барои визуалӣ дарк карда мешавад, яъне бо чашм ҳама маълумота қабул мекунем, фаъолтар мешавад. барои ҳамин мегӯянд ку мардҳо ба чашм нағз мебинанд. аз занҳо бошад як қисме ки барои пешгӯӣ бо диққатӣ ва хотира фаъол мешавад. барои ҳамин дӯстдоштаи шумо ба ёдаш ҳаст 8 марти ӯ солда ҳеҷ подарка накардем. якум вохӯрии шумо ба ёдаш ҳаст ва ҳатто ба ёдаш ҳаст ки чӣ либос пӯшида будем дар якум вохӯрӣ. дар шуморам тарз ҳаст якум бор вақте қати духтаво мехӯрӣ чӣ гап занӣ? дар ҳақиқат якум дуюм минути вохӯрӣ муҳиманд. ӯ аҳамият намедиҳад ки ту чӣ гуфтаистӣ, ӯ аҳамият медиҳад чӣ хел гуфтаистӣ, яъне харизмата нигоҳ мекунад. так што изокаш набошӣ бурд мекунӣ. ин осонай. 55% ӯ мефаҳмад ки чӣ хел ҷимдистӣ. 38% мефаҳмад ки чӣ гуна гап мезанӣ, яъне бурро гап мезанӣ, шӯхӣ карда метавонӣ. танҳо 7% мефаҳмад ки ту чӣ гуфтаистӣ. чӣ хел фаҳмӣ ки ту ба мутриба маъқул шудӣ. вақте ӯ короитро такрор мекунад, ин маънои ӯро дорад ки мутриба қати ту гапзаниро давом доданяй. ин хел чизора айбай дар фарҳанги мо гапзанӣ. вообще ҳамин ошиқӣ дар фарҳанг чӣ дахл дорад? ҳамин ишқи ошиқӣ дар фарҳангҳо метавонад ҳар гуна бошад. мисол Россияро мегирем. дар фарҳанги ӯво романтика, ишқу ошиқӣ ҷои якумда меистад ва онҳо 5-10 сол вомехӯранд барои ҳамдигара хубтар фаҳмидан. ана дар фарҳанги мо чӣ хелияи ошиқӣ? ба ҷои гап мезанем то ки ҳамсоён нафаҳманд. 5-6 сол калон мекунӣ, дигар кас мегираш, ё ки шумо ҳамдигаритонро нағз мебинед, не ки отаи духтар розӣ нест ва ӯ барвақт духтарша дар бачаи ҷураш ваъда дода будай. ишқу ошиқии фарҳанги мо аҷоибай. қариб ба ёд мебурардам, чеҳра муҳимай? چهره مهم نیست، اخلاق مهم است. албатта ки муҳимай. чеҳра ду намуд мешавад. якум брутални мардакӣ, дуюм женоподобни. ин ду намуд одамо ҳастанд ки бо ҳамдигар ҷалбкунанданд. мардакои чеҳрашон мардакона ҳай, духтароя маъқул мекунанд ки чеҳраошон занона ҳай. ҳамин хел бошад набарот. мардое ки чеҳраошон занона ҳай, онҳоро духтарои чеҳраошон мардонавор писандад. ба шумо чӣ гуна шахсият метавонад мувофиқ бошад? якчанд теория ҳаст ки ҳозир ман шумода номбаршон мекунам. мубодилаи иҷтимоӣ. ин теория мегӯяд ки якчанд гурӯҳ одамо шарикои худшона дар асоси манфиат ва арзишҳои иҷтимоӣ интихоб мекунанд. онҳо одамеро мекоҳанд ки метавонад ба онҳо манфиати иҷтимоӣ, молиявӣ, муҳаббат, дастгирӣ ва қаноатмандӣ оварда тавонанд. бо ҳам монанд. ин теория тасдиқ мекунад ки одамо шарикеро интихоб мекунанд ки ба монанди худшон бошанд. ин метавонад ҳамсол, ҳамкас. вақте ҷаҳонбинӣ якхелай, агар одамо ба ҳамдигар монанд бошанд, онҳо метавонанд ҳамдигарро осонтар фаҳманд ва дастгирӣ кунанд. вобасташавӣ. мо шарики худмонро дар он ҳолат интихоб мекунем ки ӯ ба монанди падар ё модари мо бошад. мисол, мардҳо шарикошона дар он ҳолат интихоб мекунанд ки ӯ ба модари худ монанд бошад, ё ин ки духтар шарики худша ба монанди падари худ интихоб мекунад. ё ки теорияи эволюсия. одамо дар муносибатҳои зиндагӣ одамеро интихоб мекунанд ки генетикаи хуб дошта бошад ва зинда мондани насли худшона таъмин карда тавонад. ба як факти аҷоиби дигар, 100% мардако як вақт зан буданд. иша чӣ хеле бифаҳмем?
агар кӯдаки дар батн буда дар 6 ё 9 ҳафтаи набудагӣ тестостерон истеҳсол нашавад, узвҳои таносули занона ҳамон тавр мемонанд. Чӣ хеле ки дар болотар гуфтум, 3 намуд программа дар мағзи сари мо ҳаст: ҷӯянда, ишқи романтикӣ ва сахт вобасташавӣ. Ино да муҳим нест ки чӣ хел кор кунанд. Мешава ҳолат ки якташ кор мекунад, аммо мешава ҳолат ки ҳамаш якбора кор мекунад. Шумо метавонед бо зани худ дар ҷойга якҷоя бошед ва ягон чиза эҳсос накунед, барои он ки шумо дар як каси дига ошиқед. болои бар ин, шумо қатъи сеюм одам хоб кардана рад намекунед. яъне ай як хулосае бирорем. мо метавонем як каса нағз бинем ва якчанд каси дига ба мо писанд бошад. агар шумо донед ман бораи чӣ гуфтестам, ҳатман дар комментария нависед. як бор ман як каса пурсидам, барои чӣ 5 бор занг гирифтӣ, барои бифаҳмӣ ки панҷумаш хубтарай. ӯ ҷавоб дод: ман хубша накуфтам, ҳамаи уно хуб буданд, гап дар сари дига чиай. мада просто ами эҳсоси ошиқ шудан маъқулай. просто яхе одамо дар ҳаётшон ин ҳолата як бор эҳсос мекунанд, мабоша 5 бор. ҳама майли ӯ история чӣ шуд? Абрамович ва Улай як коре карданд ки бераҳмона аҷоибай. аз як тарафи девори чин ки бо ном Китайская стена ва аз дигар тараф Абрамович ҳаракат карданд, то ки бо ҳамдигар бирасанд. ин роҳро дар муддати 3 моҳ тай карданд ва дар охир онҳо вохӯрданд, то ки ҷудо шаванд. ба ҳамин таърихи бузурги ошиқонаи Абрамович ва Улай ба поён расид. дар асл муҳим нест ки чӣ намуд моддаҳои химиявӣ аз мағзи сари мо хориҷ мешавад. ошиқ шудан як эҳсосоти нотакрорае ки мо мехоҳем нав ба нав ӯра эҳсос кунем. ошиқ шудан айб нест. арӯстон шукад рафт, зиқ нашед. дар дунё миллиард духтарак, ӯ да хубтару хушрӯтарша меёбем. зиқ шудан дар кор нест, просто ҳама вақт тайёр будан дар кор. баъд аз 22 сол Абрамович бо Улай боз ҳамаро ба тааҷҷуб оварданд. рӯ ба рӯи Марина меҳмонони выставка навбат ба навбат мешиштанд, то ки аз наздик ба чашмони ӯ нигоҳ кунанд. ин кори ғайриоддӣ 716 соат давом кард ва то 30 дақиқа ин рассом ба чашмони 1500 одам нигоҳ кард ва дар охир ба гуфти шумо чӣ шуд? تست کلان نشیدن شش دادن اخیر بعد من فهمیدم امو چه چشم آبی شور داره من دیوانه شیدم گفتن یگم آشو داره عشق مکتبی من یه دختره که